бахшида ба 32-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри гулистон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. намояндаи мақомоти ҷояи ҳокимияти давлатии вилояти суғ номаи шодбошии раиси вилояти суғ раҷаббой аҳмадзодаро ба саҳми ҳозирин расонид. зикр гардид ки қувваҳои мусаллаҳ сипари боэътимоди давлату миллат ба шумор рафта дар таъсис ва ташаккули он нақши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон беназир аст. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар заминаи холӣ дар шароити ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ бо иродаи миллӣ ва ҷонсупориҳои пешвои миллат ба вуҷуд омада дар муддати кӯтоҳ барои хомӯш намудани ҷанги шаҳрвандӣ саҳми сазовор гузошт. раиси шаҳри гулистон низ тамоми сокинони шаҳр аз ҷумла сарбозону афсаронро ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи кишвар табрик намуда қайд кард ки артиши ҷавони мо дар солҳои душвору фоҷиабори ҷанги шаҳрвандӣ ва кашмакашиҳои сиёсӣ якҷо бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар сохторҳои низомии мамлакат дар ҳифзи истиқлолияти давлатӣ, ҳимояи марзу буми ватан, безарар гардонидани гурӯҳҳои террористию экстремистӣ, дастаҳои мусаллаҳи ҷинояткор, хомӯш намудани ошӯбҳои хиёнаткорона бар зидди давлат матонати шоиста аз худ нишон додааст. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар тӯли 32 соли таъсисёбӣ кафили амнияту якпорчагии кишвар буда худро чун сипари боэътимоди давлату миллат муаррифӣ намуд. гуфта шуд ки воқеан артиши миллӣ муҳофизи сулҳу субот ва таъминкунандаи фазои орому осудаи мамлакатамон мебошад ва он дар ҳоли ҳозир соҳиби техникаву таҷҳизоти муосири ҳарбӣ гардида барои муқовимат ба тамоми таҳдидҳои беруна дар ҳолати омодабош қарор дорад. дар идомаи чорабинӣ идона як қатор сарбозону афсарон, кормандони комиссарияти ҳарбии шаҳр ва намояндагони сохторҳои қудратӣ барои хизмати шоиста ба халқу ватан бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти ҷояи ҳокимияти давлатии вилояти суғ ва шаҳри гулистон ҳамчунин вазорати мудофиаи кишвар қадрдонӣ карда шуданд. барномаи рангини фарҳангӣ ба ин чорабинии идона шукӯҳи тоза бахшид. сипас роҳбарияти мақомоти ҷояи ҳокимияти давлатии шаҳри гулистон бо сарбозону афсарони қисми ҳарбӣ вохӯрӣ доир намуда аз шароити хизмати онҳо огоҳӣ пайдо намуданд. қайд карда шуд ки бо ташаббусу ғамхориҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз барои сарбозону афсарон тамоми шароитҳои мусоиди будубош муҳайё карда шудааст ва онҳо дар шароити хубу мусоид хизмати модар ватанро адо мекунанд. аз тарафи мақомоти ҷояи ҳокимияти давлатии шаҳри гулистон барои сарбозону афсарони ин қисми низомӣ бахшида ба рӯзи артиши миллӣ дастархони идона ороста шуда барномаи рангини фарҳангӣ ташкил карда шуд.